медони те дар доша азоби сахтат мета вақте ӯ катид набоша ғамат мета мегазара мега неки дуруғе да дили те мемона ӯ то бадани ҳаёта ҳар вақте мебиниша дилат да ҳаракате ларза мегира таната бини да бари дигай ота духтари бедил надори дили ошиқ ошиқ када партофти ман неки нашиди ошиқ ба қадр мераси те рӯзе будонаи ишқ дери бад меша уже пайдо меша дигариш дига намехоҳам касе ки хиёнатам кард ба хотири камбағалим ӯ изминятам кард дил дига ишқ нагӯ ишқи ҳақиқӣ камай ошиқората нигоҳ кун чашмои ҳамаш намай ғам дорану бо механдад хандаҳои ба ғам инам марам ошиқ шидам пайдо шида дилалам мадазуршанаё ай мадазуруш ай тада зуртар дора ай тада зуртар дора ай мадазуршанаё ай мадазуруш ай тада зуртар дора ай тада зуртар дора ай мадазуршанаё ай мадазуруш ай тада зуртар дора ай тада зуртар дора имрӯза мегазара пагарам пагай дигарам ғамитана мегазара инашидак саҳарам азобай ҳар тараф меҷиқамаи ошиқа то ту фаромӯш меша ки дил мешава тика тика то қаги ғаму дард гирьяҳои танҳоӣ азоби ҷудоӣ кай мекуним раҳоӣ тақдири бетақдир доштам да зиндагӣ як бор сунам нигоҳ ки дидӣ ай магандагӣ ишқа гунагор бикунам ё ки тира бугу мада бугу ти хар накард чӣ нарасидай матида ба гуфтат камбағал будам ҳамӣ будай сабабаш бозӣ накард духтар бачара ба ризқаш рӯзе мада медод худо сарвату бойгариро бад мара мехаридамад тамоми дунявиро бад мешидему хушбахт ба гуфти ту ба сум бахта харида намаша на ба молу на ба сум мадазуршанаё ай мадазуруш ай тада зуртар дора ай тада зуртар дора ай мадазуршанаё ай мадазуруш ай тада зуртар дора ай тада зуртар дора ай мадазуршанаё ай мадазуруш ай тада зуртар дора ай тада зуртар дора